ҳамада салом алейкум дӯстон, муҳаммад Шариф ҳастам бо шумо ва имрӯз барномаи хайрия. Лайк мондаро барои дастгирии чунин барномаҳо фаромӯш накунед ва мо бошем оғоз мекунем барномаро. Хайрия. чӣ гуна ки шумо медонем, ширкати парвоз авиара и бародар бисёр хизматрасониҳо дорад ки якеш ин зиёрати хонаи Аллоҳа, яъне ки кӯмак мекуна роҳбаладию ҳама тарафа. ҳаҷ рафтани ҳастӣ, тамом ҳамин бародарда муроҷиат мекунӣ ба хости Аллоҳ ҳамаш хуб мешава. ва чӣ хабара мехостум барасонтон ки 12 январ рейс ҳаст аз Тоҷикистон прямой рейс ва аз Москва тавассути пересадка ва ҳамин хел бо ҳаст 26 январ. Барои ҳам хотир занг бизанен, ҳоло пешакӣ номнавис кунен, парвоз авиа дӯсто муроҷиат кунен. Хайрия. Хуб, салом алейкум апа. Алейкум ассалом. чӣ мушкилӣ дорем шумо ва сабаби муроҷиатон дар барномаи мо чист? Сабаби муроҷиатам ҳамин акаҷон ки инам чашм беморӣ дорад. Масад табобат кардам дар кор. чӣ беморӣ дорад? чӣ мушкили шидагӣ? ҳамхел мушкили шидагие ки гуфтагӣ зарб хӯрдагие ҳамтари зарб хӯрдагие. Не ки ман зарб хӯрдан ман намедонам ки дар чӣ хӯрдагие. ҳеҷ мақсад далид кардагӣ гирифтагие мада ёрдам намета. ҳеҷ дигарин хира шидагӣ ғамам додеста ҳамтари акаҷон аст шумо мақсад эҳтимолан хоҳиш мекунем ки дастгирӣ шавад барои мо. яъне ки ҳоло шумо аз як чашм маҳрумед? акаҷон. бале, мефаҳмам бародаро, чунин ҳолат хеле ҳам ҳолати вазминай. сабаби гирифтани чашм чӣ буд? зарб хӯрдагӣ будаям, мега чир гирифта буда мақсад ғам дода дигар рафтем ҳамҷо мақсад гирифтан удалид кардам. ҳоли мушкилӣ дар оне ҳастае ки чашми удалид кардагиро мондан неву, яъне ки шумо ҳаракат дорем ки ишам маҳкам нашава. мақсад ами чишми дигари мақсад чӣ нашава мақсад. иш чӣ мушкилӣ дора? иша ай чӣ метарсен шумо? Нафаҳмидам акаҷон. иш чӣ мушкилӣ дора? барои чӣ иш метарсен? хира шидаги акаҷон ам метарсим ки ами чишмани мақсад чӣ нашава, маҳрум нашавам ами шани да болои сари гудакакон бошу. духтуро имена гуфтагиян ки мисол ҳолатиш хатарнока и чашми дигаритона? аво акаҷон. чӣ гуфт? чӣ намуд хатар дора? ба хотири чӣ хатар дора гуфтагиян? мақсад бисёр мисол фикр кунӣ, мисол асабонӣ шавӣ, мисол чӣ кунӣ, мисол ами зиқӣ тиба залал мекунам, мисол ами чӣ мекунӣ, мақсад бо рафта рафта чӣ мешавад? чӣ бояд кунӣ ки мушкил нашава? Нафаҳмидам. чӣ бояд кунӣ ки пешгирӣ кунӣ ин мушкилиро? бояд ки тавбатша бигирем, мақсад ами. чӣ қадар сум лозим мешавад барои тавбат? чӣ қадари бошам акаҷону бародару ахавои хоҳару ҳар чӣ қадар ки мақсад дастгирӣ мекунад зуршон чӣ қадар ки даки мерасад. шумо дар чӣ қадар лозима медонед? ман худам намедонам ҳозираш чӣ қадар. духтуро гуфтагиян? не ман гуфтагӣ нестам. хайр дар ҷа бародаро як бор дига запис карда будем, ай тарафа нагирифта будем, ба ман аю записи мемонам. Блин, чӣ ба хел шида. биё ай сар запис мекунем. ман записи экране ки шуморо бояд запис кунам гирё накардам. меяд суханои коғазпеч дигам духтуродан нашоти ин чизо. охи ба ҳамо духтурои ҳамонҷотон гуфтанем ки ҳамин видеои маро деста бошен шумо. агар действително шумо ҳамин гапа гуфтагӣ бошем ба бемор. ман духтур нестам, лекин ҳамин қадарша медонам ки бемора чӣ меган. муҳтарам бемор, бемории шумо инами хел ном дора, инами хел диагноз дора. дар фалон ҷо ҷарроҳӣ карда ира направление меган. вақте ки шуморо бигада и хеле гуфта намешавад ки мо ира намекунем бире ягон ҷои дига. агар ки шуморо гуфта бошанд дар дига шаҳр мешавад, пас ин мешавад направление. бояд ки бидонанд дар куҷо имена тақрибан хад якқал чанд сум. ин ҳоло шумо мегӯед ки шуморо зуртон намераса хитон кунен ва баромаден муроҷиат кунед. аз куҷо шумо медонед ки зуртон намераса дар ҳоле ки шумо нархи табобата намедонед? шумо маро мефаҳмед? дар ин ҳолат ман намедонам мушкилии духтура ё ки мушкилии кияй ва гуфтаестам як бор дига духтуро да
ҳамин бисёр мешавад ҳамин хел ҳолат ман намедонам ман бемора гунаҳгор кунам ё ин ки шуморо гунаҳгор кунам ё ин ки шумо намедонам диплома дазидагиен магар ҳамин хел суҳбат мекунад қатъи бемор муроҷиат мекунад видео мекуниша гап мезанӣ на диагнозша медона на мара ҳамин хел гуфтан шумо духтурен ё ки намедонам ваеда ҳастай ку кинода ролевой игрӣ кардан дар либоси духтурӣ мепӯшад шумо либоси ягон чи дигар мепӯшад баъд мебуроян болои диванда бозӣ мекунад ё ки ҳамхелӣ хафа нашен да и дахл дора ба ҳама не именно ба ҳамон одаме ки чунин бемора роӣ мекунанд маҳз ҳамун духтуре ки мисоли намиёра муолиҷа кардаи бошанд чӣ намуд ина худ гӯш кардаиста бошӣ айб нест ман ай беморро мепурсум мега чун хайб хоб мо шуморо фаҳмидем апа ма аю гапҳои пешина ма бо дар ҷо гуфтагим аю мемонам мақсад айзи занги ма фақат именно худи шумо лозим будин хоб ягон чи дигар агар илова дошта бошен метавонин гап занед мақсадам якаҷон мисол бовар накунам чи ма мақсад ма мисол фан кунам чи ки ман мисол бо мегирим нишон метавонам не як ма худам дидаистам ай бо метавонен агар боша баъди звонок чирам рӯй кунен чӣ мегӯянд суратам бигирен рӯй кунем мешавад бо сурат хеле хушрӯтар меояд майли хоб мо шуморо фаҳмидем хай бо ма дигар гапҳома аз ӯ записи пешинамон мегирем мемонам панотон ба худо картатонро рӯй кунен мемонемш майли панотон ба худо акаҷон ма мисол дигар ай худам ҳеч илова карда наметавонам мақсад иҷа чизе ҳастае ки иҷа сухани шумо рол мебозад ма сухани шумо рол мебозад нақши калон мебозад ки чӣ гуна ба шумо кӯмак мешавад мисол мешавад видеои мо ки аз як видео 45-50 ҳазор сомон 30 ҳазор сомон мешавад а мешавад ки аз як видео 4000 рубл мешавад 400 сомон барои чӣ барои хотире ки дар ӯ видео одами баромадагӣ убедителна гап задагиай фаҳмидагианша даркш кардагиан дар одаме мешавад ки мебурояд дар асла мушкил дора леки як хеле гап мезана ки ҳама мега ки эй что-то да иҷа не то ай барои хотир ҳамаш аз худи шумо вобастагӣ дорад хоб хай бародаро шумо худтон дидем мисол ин ҳолата ягон ҷои фикр мекунам пинҳоншам неста барои чӣ хотир дар барномаи ҳаёти барномаи хайрия дар рӯи одамо кушода мебарад то ин ки шумо бинем ба мисли ина мисол ин апаворӣ ё ин ки хоҳар мешава апа мешава фарқ надора як зани як модари тоҷики худмон ва ҳолата шумо дар рӯи экран мебинед оне ки мисол намедона хай ира дизлайк духтурода ман аз духтури ҳамида ман мемонам хафаам бишава майли ин видео да боша лайкотона фаромӯш накунед бародаро видеоро тақсим кунед касе ки имконият дора чӣ қадаре ки метавона дастгирӣ кунедша